салом мекунатони азиз, зинда саломат хонавос ҳамаша. мо дар кадом кураи замин, қитъаи замин набошем, шукронаи Аллоҳ таоло ва шукронаи ватани обод ва шукронаи чӣ мегӯянд президент ки дорем. Президенти мо беҳтарин президенти рӯи ҷаҳон аст ки бинем ки ҷанге ки хун рехтеста буд, ҷанга бинен чӣ ба худованд қувват дод президенти моро ки ҷанга чико кард, манъ кард. ҷавон буд, лекин боварӣ дошт аз хушон боварӣ ки доштанд дар мо шӯрои оли хест гуфт ки ма гуфтае мекунам, сулҳа меёрам, гуфта сулҳа ман меёрам. сулҳа овард ки оромӣ, тинҷӣ Тоҷикистон дар арсаи олам маърифӣ кард. дар ҳамаи олам президенти моро беҳтарин президент мешуморанд. хай душманош ҳастан, яке душманош мо мегӯем ки касе ки душман надора, ҳама душман доранд, яке президенти мо ки сухани ҳаққа ки мега дар ҳама ҷо ки мисол муарриф кардагии Тоҷикистон бахилиш мекунанд, ҳасадаш мехӯранд. хасе лекин бояд шукрона кунем ки Аллоҳ таоло ба мо ҳамин гуна президенти меҳрубона додагия. президенти мо қадар меҳрубон аст ки бинем ки мегӯяд касе ки аз шумо чӣ касбу ҳунаре мехоҳад гирен мега барои ватантон хизмат кунем. дар ҷое ки набошам барои ватан бояд хизмат кунем. гирен мега хизмат кунем, ба пеш равем мега. Тоҷикистон ба пеш, ҷавонон ояндаи миллатанд мегӯяд ҷаноби оли пешвои миллат раис ҷумҳур муҳтарам Шариф Раҳмон мегӯяд ки ҷавонон ояндаи миллатанд. бигирен шумо ҷавоно, шумо дар ҷавонитон ҳамаи кора карда метавонед, лекин ба худатон бовар дошта бошед. боваре ки дошта бошед ку ҳамаи кора дасти шумо меояд. лекин хурсанд шавем, фахр кунед ки хел раиси ҷумҳур дорем. раиси ҷумҳуре ки ба мо ҳама шароита муҳайё кардагия. хонем мега, таълим гирем мега, фарзандонтон тарбия хуб кунем мега, фарзандонтон дар рӯҳияи илмомӯзӣ мега тарбия кунем, фарзандонтон як тарбия калон кунем мега ки агар аз шумо раҳмат бигӯям, ҳасте раҳмат ба падару модараш. ин хеле раис ҷумҳур ҳар кас надора, мо фақат дорем тоҷико. президенти мо худованд садсолашон кунад, пас аз он пир шаванд, садсолашон иншоалло дуо кунем ки худованд ҳар дарди беморӣ ки дорад худованд шифошон диҳад, шифои комилоҷи ба раиси ҷумҳури мо Эмомалӣ Шариф Раҳмон Аллоҳ таоло насиб гардонаем. мисол ки доимо дуогӯ бошам дар ҳаққи раиси ҷумҳурамо. ва душманои моро, душманои тоҷику душманои президенти моро худованд чико кунад, сарнагун кунад. бале, касе ки душмани президенти мо аст, касе ки душмани миллати мо аст, касе ки душмани тоҷико аст, худованд чикорш кунад, сарнагунш кунад, бишканаш, нест нобудш кунад ки бале душман ҳаст, лекин мо бояд ки қонуна бояд риоя кунем, сухани президента бояд риоя кунем ки фарзандонро бояд таълим диҳем, тарбия диҳем ва ба шумо ҷавонӣ гӯем ки гиред, хонед, таълим гиред, диплома гирен, бо сар чӣ мегӯям баланд, китфотонро баланд кунед, сартонро боло кунед, бигиред биред хизмати ватана кунед. ёки мисол ки натонистед рафта ватан дар ҷои кор фаъолият доред, мисол ина онлайн метавонед ки дарс диҳед, мисол ки дар ютуб мисол метавонед ки баромад кунед, маълумототонро диҳед. ҳама роҳш ҳаст ку барои хизмати ҳамватанон, мисол ки ҳамватанони азизу меҳрубонамон кардани агар хоҳем метавонем ба ҳар роҳ мега ку чиз чӣ мегӯянд, як мисрои шеър зубода ёдам омадааст. ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре буд гулдаста гардад. нигоҳ кунед, вақте ки мо ҳиммат бастем ҳам коре ки пеша кардем ку кори мо зур меша. бале, кори мо зур меша ва пешравиҳо ҳам нурун ало нур мешавад. мина дорам аз шумо.